ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 2 январи соли 2026 сол навори мошинои арзон дар канали Сауду ТЖ пешниҳодтон мешавад, тамошо кунед. Баъдан дӯстони гиромӣ, барои қабули реклама рақамҳои худам мегузорам. Шояд ки шумо хона, шояд замин, шояд мошин, шояд ягон аппарата техникаву компанияи фурӯш дошта бошед, метавонед дар WhatsApp Сауду ТЖ муроҷиат бикунед. Худо хоҳад дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, дар Telegram, дар Somon ТЖ ва дар Adnaklassik ва дигар сайтҳо рекламагузорӣ карда ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона тамом кунем. Бачаҳои азиз, дар видео лайк кунед, дар канали Сауду ТЖ подписатсия кунед. Навора шурӯъ мекунем. Видеора бо диққат дӯстони азиз тамошо кунед. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Туркистон. пашти ҳар ҳафта ино бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Воси Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад. бачаҳои дӯстон, мегзарем ба аввалин мерседеси фурӯшии равонкардагӣ. мерседес Е-класси фурӯшӣ астае ки Benz Е-класс. солаш 2002 сол, соли барориш. краска сиёҳ, қадду қомати фасон, мордашам бениҳоят хушрӯ. хоб мотораш дуҳай коробкаш автоматай, солаш бошад 2002 сол, соли барориш. адресомон ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Румида қарор дорад. 34 бензини газай, коробкаш боша автомат, мотор 2002 сол, Е-класс. 55,000 нархаш бо муомила дора. бачако кадомитон хоб мерседес харид серьёзнен, автоматики мерседес харидани ҳастен, ина марамат занг занед. ивазам ба Кемри ёки ба Corolla се болои мошин мега пул метем бо. ина кадомитон иваз кардани алиши вариант дорен, ба Кемри ё ба Corolla се алиши вариант доштаед. хел ба нарх 55,000 сомон муомилаи соз дорад. дӯстони азиз, дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшии равонкардагӣ. Honda Odyssey фурӯшӣ равон кардан ки солаш бошад 2014 сол, соли барориш. объёмаш 2.4, коробкаш автомат, 24 бензини холӣ, ҳуҷҷат утилизатсия дорад. 130,000 сомонӣ нархаш, муомилаш хати. бачаҳои азиз, адресомон шаҳри Душанбе, телефон WhatsApp рӯи экрани шумо занг бизанед. растамошка дора, утилизатсия дора, ҳуҷҷати 7 моҳаи дигар дора. мошин номерош падарка, ҳамаи наворотош кор мекунад. мошин мега 7 нафара мебошад, алиши мешавад ба ягон мошини арзонтар боша, болои сум бута. Москвадам ягон мошин дошта бошед, агар мега алиши вариантам дорем. ина марҳамат дӯстон, нафарое ки аз Москва роӣ мекунед, аз Русия роӣ мекунед, хулоса бениҳоят вариантҳои зур дорад. 130,000 нарх. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшии арзонак. Opel Astra дар кузуфи сидан, сидани 33,000 сомона, сидани тозаҳак дар ҳолати нахаду қарор дорад. номеро транзит, аз учёт баровардагӣ тайёр, 95 сол, соли барориш. дар Душанбе 33,000 сомонӣ мега. бензини холӣ, моториш 1.6, коробкаш боша механика. рақамҳои дастӣ мегзорам занг занед. мега ки фақат илтимос беҳуда занг назанед. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. мошин айвагон гирифтагӣ як одам ҳай дорад то ҳозир мега. мотор, коробка звер, задагӣ, пусидагӣ, даридагӣ умуман надорад. чашка ҳамаш созай. 33,000 сомон муомила карда мешавад. фақат серьёзиятон занг зад пурсон шавад. лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунед. ҳамин навор чӣ дора бачаҳои азиз? лайк дора,
лайкора гузорен. Телеграм каналам дорем, дар таги комментария хай бо дар бораш маълумот метам. хушвақт дӯстон азиз, хитом бо нигоҳ кунем бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Бенз С-класси солои 1999 астае ки ин мерседес бачаҳо дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. мотораш боша 1.8 коробкаш механика ҳай. 57000 сомон арзиш, муомилаш қатъӣ. автомашина дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳолати роҳ мега, ҳолати нахаду да қарор дорад. ҳозирашта 57000 мегем, муомилаш мекунем. мошини дастӣ савдо, мақсад барои хариду фурӯш нест айда. хеле ҳаст нафаре ки мисол равон мекунам мошинашона, мошин бизнес ҳам бачаҳо. хоб 99 сол шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 57000 иншоалло ки савдо бо дорам. рақамҳои ватсапи Саудо ТЖ дар аввали видеое ки дар охири видео мондагиа. шояд ягон хона, замин, мошин чизе ки боша метавонед муроҷиат бикунед. худо хоҳад рекламаи фасон карда пешниҳоди мардум мекунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хундаи фурӯшӣ. хундаи элантраи 2014 сола 41000 сомон кадан. хитика дам бигӣ 2014 сол 41000 сомон дар душанбе меган. ана далчи гӯш кунед. ма оиди ҳамин мошин чӣ мегӯм бача азиз? фақат бензини холӣ, мотораш 1.6 коробкаш автоматика ҳай. рақамҳои ватсапша мегзорам. далчи гӯш кунед. на заказ, яъне ки заказ ба заказ ай. бе доставка ҳамин нарх 41000 сомон. далчи кораш мекунед. хундай элантра солаш 2014, пробег 80 км, коробкаш автоматика. хоб бензини холӣ, состоянии беувай бачако азиз. ина 41000 мегирен, растамошкаш мекунен, утилизация мекунен, документ мекунен. хулоса ҳамаш қатӣ чанд сум мешава, ака қатӣ чахчах кунед. дӯстон, мегзарем ба шашумин Лада ВАЗ 2107 фурӯшӣ. Лада ВАЗ 2107 фурӯшӣ астае ки солаш 2004 сол, соли барориш. ин мошин дар душанбе 26000 мега. 2004 сол 2107 26000 сомон мега. фақат бензине, мотораш 1.6 коробкаш механика. мошинча мега бениҳоят дараҷаи хуб да қарор дора. як даста ҳай. толка бензини холӣ, утилизация дора, документ надора, масла нав, калот киёш нав, 26 та муомилаш қатӣ бача азиз. зангза ҳозир барем гиренеш. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Лада ВАЗ 2106. ҳами советскиёра талаботш бисёртаракай. мақсад комментария мекунанд, хоҳиш мекунанд. мо ҳам фарзанди инсонем охӣ. ба назар мегирем. ба ҳамин хотир мегӯем ки комментария кунед бача азиз. чизе дар кортон худо хоҳад навортон мекунем. адресора пра нависен. 2106 дар шаҳри Истаравшан 10000 сомон бензин газ. моторша мега 3 ҳай. ҳамин хеле адрес. моторш 3 будастай. срочна пул зарур. мошин нахаду, документ 100%. беҳуда занг назанен. харидори аниқ бошен. аз учёт баровардагӣ тайёр. ҳамин ки моторш асе гуфтанд. шояд ягон ошибка кадан. ҳаст мисол мошиное ки моторшна баланд мекунанд. газ, бензин, моторш 3, коробка механика, 10000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Toyota Grestаи фурӯшӣ астае ки солаш 97. дӯстон. ноҳияи Конибодом, 35000 сомон нарх. бензини холӣ, мотораш 2.5 литр, коробкаш автоматика. Toyota Grestаи фурӯшӣ, срочняк 35000 сомонӣ.
дар ҳолати беҳтарин кузов ягон кор надорад, мотор коробка ходовой 100%, бензини холӣ, коробкаш автомат, салон тоза хушрӯ. дӯстон, далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp ахираш 8406 да оиди ҳами Греста метавонед маълумоти пурраша бигиред. аз учёт баровардагӣ дӯстон, мошин навозихай ҳами 600 ёки 700 сомонда ба номтон мекунед дӯстон. хулоса ки соҳибмулк аз учёт бароварда тайёр кард. ина қадо қомач хушроак ранги Mercedes C-класс ай нигоҳ кунед. хулоса дӯстон, хутон далши занг бизанед, аз умми канали мо Саудо ТЖ салом расонед. ва дӯстон, мегзарем ба нуҳумин Toyota Camry фурӯшӣ. Toyota Camry солаш 2003 сол, соли барориш. мошин дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. 49000 сомонӣ нархаш. Camry 49000 шид. ҳашти бепулиш кардан. ина марҳамат. бензини газ, моториш 2.4, коробкаш автоматика. ҳай газ арзон ай мерезен, ай пишти зиндагӣ мешен. саднакни бо Camry дигар бачо. гази Евро 4+ дорад. кам расход, 4 баллон нав, ҳуҷҷат утилизатсия ҳастай, мотор коробка 100%. ҳай 49000 сомонӣ, 2003 сол, соли барориши ҳами Toyota Camry бачако. аз умми мо занг бизанен. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки барои реклама дорен метавонен дар WhatsApp-и Саудо ТЖ роӣ кунен. худо хоҳад дар якчанд сайто, дар YouTube, TikTok, Instagram ҳами ҳаракат мекунем ки дар ҳами тамоми Тоҷикистон рекламаш кунем, мардумда пешниҳод бикунем. хулоса дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортона тамом бикунем бача азиз. ва дӯстон, мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz. нафароне ки Матизи арзон мехостен, хоҳиш карден, 98 сол, соли барориш. ин Матизча дар ноҳияи Ёвонай 20000 нарх дорад. бензини газай, моториш 08 коробка боша механика ай. WhatsApp ахираш 85 да занг бизанед. срочно охири нарх. ассалому алайкум мардум, матизхаро, подписчикои Саудо ТЖ. ҳолати техникида қарор дорад. ҳолати хуби техникида қарор дорад. документ утил то 27 ноябри 2026 ҳастай. яксола мақсад губкават кардагӣ, сентр замок, краска нав. илтимос харидори аниқ занг бизанен. 98 сола 20000 сомон кардем, пашти бепулай. ина дӯстон, аз умми мо занг бизанен. газ плюс бензин, коробкаш боша механика, моториш 08 ай. бениҳоят мошинча кам расход бачаҳо. хулоса далши зангза пурсоншен. бародари азиз, мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-и фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки 97 сол, соли барориш. ина марҳамат хечибеки состоянии беҳтарин занг бизанен. душанбеда қарор дорад. 38500 сум аз учёт баровардагӣ тайёр. бензин ва газ, объёмиш 1.6, коробкаш механика, кузов тоза, ҳолати нахадо. мошинча дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор коробка ходовой 100%, 4 баллон пачка, чашкаҳо беварид, краска тоза, утилизатсия дорад. мошинча нахадо, ҳуҷҷато буд шидагия, ине ки мутаассифона срочно сум дар кор савдош мекунем бо нархи 38500 сомонӣ. зангза аз умми мо зангза маслиҳат бачашам. дӯстон, навор тамом шид. чизе ки буд рӯй карден, хоҳиш карден, ҳаракат кардан, навортон кардам. далчи барои реклама чизе дорен, рӯй кунен, реклама карда фурӯшта бигзорам. телеграм канали ма гарини пешрафтесай, силкаш дар комментария. я бидурен беҳтарин канал барои шумо дӯстон, канали Саудо ТВ.